Савдо шид бықаи калони фарбе 10250 сомон. Килош чанд буда? Килоша намедонем. На бықаи қафош буқа фарбе созай. На буқачаи хубай, пародаш хеле зӯрай, буқачаи хушрӯ 6000 мега савдо мешавад, 5300 бозор пурсидаистам. Фарбегишам созай, пародашам созай. Хоб. Кечка, худо халос. Савдо шид буқаи фарбе 200 сумушкам 10098 9800 сомонӣ, 178 75 кило гӯшти тоза дар расчод гирифтаистам. Савдо шида буқаи калон 100 сумушкам 11000 савдо шидааст. Буқаи калон, буқа беҳад калонай, қитос 13500 нархаш, 13500 ҷои пулгириша мега, 12500 розӣ кардаистам. Най брат. Буқа калони хушрӯай. Аги буқаи калон 450 кило баромад, оли савдо нашида буда. 30 сомонӣ пурсида иста буда, 31 ино биги гуфта иста буда, оли савдо пухтагӣ набудааст. Ино буқа барои бастан, буқаи шори гизала 7500 мега савдо мешидааст. Бо бозор ҳозирашта ҳеҷ накардааст. Наи буқа савдо шидаиста, ози 10000 кашокаш доранд, 10000 кардаиста, вале додагиш нест. 360 кило живой вес доштааст. 360. Буқаи Карпат 8500 савдо мешидааст, бо 7800 бозор кардаиста. 7800. Я буқаи дигар тарозу рафт. Ҳозир мерем. Савдо шуд буқаи калон барои бастан 9600 бе тарозу савдо шуд. Хароби бад не, лекин оли тайёрам неста. Бо фарбе мешавад. 96. Буқа барои бастан 9000 мега боз савдо мешидааст, то 8000 бозор кардааст. Тарозу мондагӣ? Бе тарозу. Савдо шидааст дута буқаи калон 23200 сом. 23200 най дуюм ша. 23200 най дуюм ша. Буқачаи бепашм 8000 мега савдо мешидааст, пародаш хубай некин. То 7000 бозор кардааст. Буқа барои бастан. Савдо шидааст буқаи ала, буқаи калон, фарбегишам соза 11000 ровна савдо шидааст. 11000 сомон savdo bo'ldi. Kilosini bilmaysizmi? Kilosi bilmadim, o'tirchi bo'lmasa. Ha. 11000 savdo шидааст. Буқаи калон савдо шудааст. 15000 мега савдо мешудааст. 13.5 ҷои пулгириш будааст. 12.5 карда истода. 13.5 кардагиш набуда. 13.5 ҷои пулгириш соҳибаш гуфтааст. 12.5 ҳозир пурсидааст. Ҳамин чира бе тарозу неки. Калонтарин буқаи бозора тарозу овардан навор карда будем. Баракат, баракат. 435 кило ҳамун банд мандаш қати обши биромад. 435 кило. Ovozlarini chiqartdi, o'zlari ko'rinmishlar dedi. Mana shunday chiroyli qilib oling. Mana Murod akani, Murod aka bu yoqqa qarang. Bo'ldi, rahmat aka. Буқа барои бастан 10000 ай савдо мешава. Бо бозор ай 8000 то 83 ра карда истай. Буқа барои бастан ай буқаи калони хароб. Главни мазаш соз боша мешава. Савдо шудааст. Гуноҷина ё говаи? Якта гусола кардагӣ. Гови ёш будааст. 3500 харидагӣ, 4000 сомон гуфтааст. Чанд кат болоӣ? Болои 200 сум кардааст. 37 яъне. Иси нигаҳ ки абу. Унаи братан харидагӣ. Ягон касда салом мегӯй? Ҳамаи тамошобинода, ҳамаи бародарода салом қабул кунед. Гап нест. Уна гӯсфандои барадори бақувват бақувват, фарбе фарбе ай ҳамаш. Ҳами дадрнаш якташ бара надорад, дуташ қучқорай, сеташа минус мекунем, дига ҳамаш гӯсфандои барадоранд. Барадори фарбе, не барош. Барошон он қадар бақувват не, аммо гӯсфандошон хеле бақувват ай. Лекин ҳоли майда ширкатия сер шава, иншоалло зур мешава. 3900 ҳами зури зур ёшоша мега. Хоб 3500 ҳам баъзеашо гуфтеста савдо мешава. Бозорам ҳар хел пурсидаста. 2.5, 2.800, 2.700, 2300 ҳам пурсидаста. Ҳар хел. Лекин гӯсфандошон дар ҳақиқат бақувват фарбе. Чорта гӯсфанди барадор. Қанчадан шуд ко? 1800, 1800, иш 2000. Bunisi qancha? 2300. Maydasi chi? Шам, чорумги шам 2000 ай бу савдо мешавад. Shuni qancha so'rayapti bozor? Bozor 2000, ha? Mana 2300 гуфтагиша 2000 бозор пурсидаиста, ҳамиш бақувваттар ай. Гӯсфанди очабача. Бараши хеле калон шидагия, уже алафхӯр шидагия, қишқор будааст бараш. 2400 харидааст. Акаи Умед. Акаи Умед харидагия. Qancha bo'ldi bu? Qaysi danasimi? 460 bo'ldi yo'q. 460 somon savdo shu taka. Maydachi? Mayda 430. 430 savdo shu maydash. Bu-chi? Bu ikkalasi. Bu 480 savdo bo'ldi, bunisi 600 somon savdo shu. Hammash taka. Narxi aniq aniq. Ayollar kuchli tomosha qiling. Egasi mana brat aka. Salom aytasizmi birontaga? Rossiyadagilarga salom. Rossiyadagilar salom. G'aribo salomni qabul qiling. Савдо шидестай гӯсфанди барадор 1700 ҷои пулгириш. Сахт қапидагиаш соҳибаш 1700 оли надодааст неки. 1700 ҷои пулгириша ӯ кашокаш доранд. Савдо шид гӯсфанди барадор дугоник дута барачаш қати 1700 савдо шид. Гӯсфандаш хеле бефарай, харобай. 1700.